Азиз, барои чӣ тез мебинӣ? Тез? Ака, остон вайсам буд ку. Акаи Ҷураққул, ҳуҷҷатҳо ҳама тахт? Ҳама тахта, командир, ҳама, ҳамаш соза. Паспорт ҳаст? О, ҳаста. Ронандагӣ ҳаст? Барои чӣ дистанция намегирӣ? Экологиям ҳаста. Экологиям дорум. Не, фаҳмидам. Ту чаро дистанция намегирӣ? Техосмотрам дорум, ака. Дистанция барои чӣ намегирӣ? Дистанция? Ҳамиҷа да, командир, ҳамиҷа нигоҳ. Не, ман туро мегӯям, вақте мошина ронданда барои чӣ дистанция намегирӣ? Дистанция, ака? Оля дақиқа. Оля дақиқа. Э, бародар. Чӣ мехоҳӣ? Ака, дистанция. О, ту чӣ дистанция гирифтӣ? Ман нигоҳ доштам, ки бе дистанция омадӣ. Не, ман дистанцияро гирифтагӣ будам. Ҳамин дурун ҳамида ҷойда мондагим, аёдум биромада, ҳозир мара ҳамунҷо нозирои роҳ маан кадан пешай худо. Як кам дистанция мара ҳамон нагирифта бошад.